салом, бо забони англисӣ чӣ хел гӯем ки ман туро дӯст медорам, аммо ту не. Ман ба ту боварӣ дорам, аммо ту не. Ман туро ҳис мекунам, аммо ту не. дӯстони азиз, барои гуфтани чунин ҷумлаҳо мо аз сохтори бисёр муҳим ва осон истифода мекунем. Ман туро дӯст медорам. I love you, аммо ту не. But you don't. I love you, but you don't. Ман ба ту боварӣ дорам, аммо ту не. боварӣ доштан, to trust. To trust. I trust you, but you don't. I trust you, but you don't. Ман туро ҳис мекунам, аммо ту не. ҳис кардан, to feel. To feel. I feel you, but you don't. I feel you, but you don't. бо ҳамин осонагӣ бо якто феъл мемонем, мегирем боз як феъли дигар мемонем. барои мисол, ман туро ҳурмат мекунам, аммо ту не. ҳурмат кардан, to respect. To respect. I respect you, but you don't. I respect you, but you don't. ман туро мешиносам, аммо ту не. шинохтан, to recognize. To recognize. I recognize you, but you don't. I recognize you, but you don't. ман ба ту кӯмак мекунам, аммо ту не. кӯмак кардан, to help. To help. I help you, but you don't. I help you, but you don't. ман ба ту занг мезанам, аммо ту не. занг задан, to call. To call. I call you, but you don't. I call you, but you don't. ман туро медонам, аммо ту не. донистан, to know. To know. I know you, but you don't. I know you, but you don't. ман туро дастгирӣ мекунам, аммо ту не. дастгирӣ кардан, to support. To support. I support you, but you don't. I support you, but you don't. дӯстони азиз, бо ҳамин соддагӣ ва осон забони англисиро тавассути сохтор омӯзед. яке аз беҳтарин роҳҳои омӯзиши забони англисӣ ин тавассути сохтор аст. анакунун дӯстони азиз, мехостам ки якто ҷумла гӯям, ҳамин ҷумларо тарҷума карда дар комментария нависед. ман туро фикр мекунам, аммо ту не. фикр кардан, to think. To think. ман туро фикр мекунам, аммо ту не. ҳамин ҷумларо тарҷума кунед тавассути ҳамин сохтор. ва инчунин якто ҷумлаи худро дӯстон ва забономӯзони азиз дар комментария нависед. ва инчунин дӯстон ва забономӯзони азиз, фикри худро, ақидаи худро оиди ҳамин видео нависед. оё омӯзиши забони англисӣ тавассути сохтор хуб аст ё не? фикру ақидаи худро дар комментария нависед. то даст оянда худро эҳтиёт кунед. бай.